дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон чорабинӣ тантанавӣ бахшида ба рӯзи забони давлатӣ ва иди касбии омӯзгор баргузор гардид. Чорабинӣ аз баромади расмӣ ва пешниҳоди барномаи консертӣ иборат буд. ҷои таъкид аст, ки суруду таронаҳои пешниҳодшуда васфи забони давлатӣ ва қадру манзалати омӯзгор дар ҷомеа буд. қарзи фарзандиву рисолати инсонии мост, ки забони модариямон, яъне ин забони ширину шоиронаро баробари модари худ азиз шуморем, дӯст дорем. онро мисли модар, ки моро ба дунё оварда, меҳри забонро бо шири пок ҷонбахш ва муҳаббати онро бо аллаи гӯшнавозаш дар ҷисму ҷони мо ҷой кардааст, эҳтирому эҳтиёт кунем ва мисли гаронбаҳотарин сарвати умрамон ҳамеша гиро медорем. дар идомаи чорабинии ҷашнӣ ба муносибати рӯзи забони давлатӣ дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон ширкатдорон зери суруду таронаҳои ватандӯстона хушиву шодмонӣ намуда аз даврони соҳибистиқлолии кишвар шукргузорӣ намуданд. мавриди зикр аст, ки маҳз истиқлоли давлатӣ барои дурахши дигарбораи яке аз муқаддасоти миллии мо забони тоҷикӣ ва рушду такомули он заминаи мусоид ва имкониятҳои фаровон муҳайё намуд. бояд ҳамагон барои устувор гардидани забони давлатиамон мунтазам саъю талош намуда ҷиҳати ғаниву рангоранг намудани фонди луғавии он кӯшиш кунем ва мақоми онро дар тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷомеа баланд бардорем. барномаи рангини фарҳангӣ ба ин муносибат дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон бо шаҳомати хоса идома ёфт. чунин чорабиниҳои фарҳангӣ пайваста дар ин муассисаи олии таълимӣ ташкил карда мешавад.